салом ба ҳама обуначиёни канал, хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман ба шумо иштар дар телефони худ скретни камера гузоштанро нишон медиҳам. бо як программа хеле осон мебошад. ба канали мо подписатсия кунед аввал то накарда бошед. хай мо видеоро оғоз мекунем. барои скретни камера гузоштан ба шумо ҳамин программа лозим мешавад. номи программа Secret Camera Recorder ва программро метавонед аз Play Market дастрас кунед. ва бародаро вақте ки программро скачат карда гирифтед медароед ба дохили программа. дар инҷо бояд ҳамаи инҳоро фаъол кунед: камера, микрофон, памят. агар камераш гирифтанашро хоҳед, сёмка яъне камера, ва бо овоз гирифтанашро хоҳед, яъне скретни камера овозашро ҳам гирад, ва микрофонро памят, барое ки дар памяти телефони худ яъне ба галерея рафта сахранид мешавад. барои ҳамин памятро фаъол кардан лозим. вақте ки ҳамаи инҳоро фаъол кардед, далше пахш мекунед ва дар инҷо окей. дар инҷо бародаро ягон хел дигар регистратсияш нест. вақте ки дохил шудед, ба ҳамин кнопкаи сурх бояд пахш кунед ва камера оғоз мешавад сёмка карданро ва мо пахш мекунем. ва бародаро сёмка оғоз шуд ва метавонед ҳамин хел камераи телефон, яъне экран не камераи худи телефон, чизе ки сёмка мекунад, шумо ҳамаи инҳоро сёмка карда метавонед. ва дар инҷо боз як бор дигар ҳаминро пахш мекунед то ин ки скретни камера ба анҷом расад. ва дар инҷо бародаро камера сёмка кард. ва читаре ки дидед бародаро, видео ҳам камера ҳам овози моро забт кардааст. ва ҳамин хел шумо ҳам метавонед забт карда видеои худро гиред, яъне скретни камера. бо ҳамин видео бо охир мерасад. видео ба шумо маъқул шуда бошад, агар лайк монед, ба канали мо подписатсия карда фикроятонро дар комментария нависед.